ҷоизаи беҳтарин ҳимоятгари ҳуқуқи солро Лола Насреддинова, раҳбари созмони ҷамъиятии ирода гирифт. хонум Насреддинова барои ҳимоят аз ҳуқуқҳои кӯдакон, хусусан онҳое ки гирифтори аутизм ё дар худмондагӣ мебошанд, ба ин ҷоиза сазовор шуд. идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният ҳамчунин Шоира Давлатова аз эътилофи зидди шиканҷа ва Шаҳло Акобирова, раҳбари ташкилоти Хомаро, барои саҳмашон дар инъикоси риояи ҳуқуқи инсон ба ҷоизаҳо сарфароз гардонид. ҷоизаҳои идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният дар соли 2009 тақдим мегардад ва ба нафароне дода мешавад ки барои рушд ва ҳимояи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон талоши арзанда доштаанд. Барандагони ҷоизаро кумитаи махсус аз ҳисоби намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ва як нафар аз кормандони идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният интихоб мекунанд. баъд аз анҷоми ҷоизасупорӣ бо беҳтарин ҳимоятгари ҳуқуқи сол, хонум Насреддинова атрофи ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдакони гирифтори аутизм ё дар худмондагӣ суҳбат доштем. Муборак бошад ҷоиза. Худатон чӣ хел интизор доштед? Раҳмати калон. Интизор надоштам. Ба фикр бовар кунед, ҳамин хел манба сюрприз шуд, барои он ки ман фаҳмидам ки ҳамин хел номинатсия мешавад. Ман хурсанд шудам ки моя таклиф кардан аз ташкилоти мо. Бисёр хурсанд шудем ки дар номинатсия даромадем, не ки ҳамин хел неожиданно шуд ки моя ҷудо мекунад, барои ҳамин интихоб мекунанд. Албатта то ҷое медонем, як чанд вақт шикоятҳо ҳам зиёд буд ки масалан кӯдакое ки дорои аутизм ҳастанд, масалан дар ҷомеа қабул надоранд, ҳатто дар мусофиркашҳо савор намекунанд. ҳозир чӣ хел аст баъди кӯшишҳои шумо? олем аутизм ҳозир дар реестри маъюбият дар Тоҷикистон ворид шудагӣ нестанд. мо якҷоя кати вазорати тандурустӣ, ташкилоти байналмилии тандурустӣ якҷоя кор кардем ки ҳамин аутизм ворид шавад. албатта мо ҳама боварӣ дорем ки аутизм ин беморӣ нестанд, ин ҳолат, ин намуди маъюбият ҳастанд. И албатта кӯдако, наврассо, калоно ки дорад аутизм ва ё метавонад хондан, ва ё метавонад таълим гирифтан, метавонад касб омӯхтан. И мо бисёр хурсанд ҳастем ташкилоти мо ки ҳамин сол аз моҳи сентябр 15 нафар кӯдакои дора аутизм дар мактаби умумӣ, дар мактаби оддӣ ворид шуданд. албатта бо ҳолем проблемаҳо ҳастанд. Масалан бисёр кӯдакои дорои аутизм, наврассо, калоно ва ё ҳозир дар реестр нестанд. Не ки мо кӯшиш кардем ки ва ё касе ки дорад аутизм ё ки аутизм ё ки махсусиятҳои инкишофи зеҳнӣ ва ё ҳақ дорад дар мактабҳои умумӣ хондан. тасмими шумо аз куҷо гирифта шуд ки масалан маҳз ҳамин гурӯҳи кӯдакоя ҳимоя кунеду ба таҳсил фаро гиред ва як созмоне ҳам ташкил кунед ки аз худи ҳуқуқҳои кӯдако ҳимоя кунад? мо ташкилоти падару модарҳо, асосан мо ҳама касе ки падару модарҳо мо дорем ҳамин хел кӯдако, мо ҳамин чанд сол шуд, масалан писари ман 16 сола мешавад, он кас аутизм дорад. Мо ҳамин хел ҳама падару мадаро кати ҷамъ шудем 7 сол пеш, ҳамин хел ташкилота кушодем, барои он ки мо намехостем ки кӯдакои мо дар ҷои интернат ҳалтад, мо намехостем кӯдакои мо дур аз оила раванд, барои он ки мо падару модарҳо ҳастем, мо мегӯем ки мы ответственны за своих детей, мо бояд фикр кунем чӣ хел мо кӯдакои худамо ёрдам кунем. Албатта мо наметавонем ҳамин чиз кардан бе давлат, бе мутахассисо. ҳамин хел сар шуд ки мо якҷоя мутахассисо кати кору фаъолията сар кардем, якҷоя вазорати тандурустӣ кати, вазорати маориф кати тренингҳои омӯзиши мутахассисои ҳам падару модарҳо ташкил кардем, баъд ҳамин хел марказа кушодем. Албатта бо ёрдами ташкилотҳои байналмилӣ, барои он ки бисёр аввалаш бисёр мушкил буд барои мо. 7 сол пеш бисёр мутахассисо ҳам падару модарҳо нафаҳмиданд ки аутизм чӣ ҳастанд. ҳозир мо хурсанд ҳастем ки мо хушбахтона ҳастем ки бисёр одамо осведомление дар ҷомеа бисёр шуд, и маълумот дар бораи аутизм дар байни ҳам мутахассисо, ҳам одамои аз ҷомеа бисёртар шуд, зиёд шуд. пас аз ин маълум мешавад ки шумо на ҳамчун як ҳуқуқшиносу ҳимоятгар, балки ҳамчун як модар барои ҳимояи кӯдакои гирифтори аутизм кӯшиш мекунед?
албатта мо барои ҳама кӯдак мо кӯшиш мекунем ҳимояи ҳама кӯдакҳоя ҳимоя кунем, на фақат ки аутизм дорад, ҳам ҳар намуди майюбият, не ки барои он ки мо фаҳмидем ки ҳамин хел соло чӣ хел мо кор мекунем, кӯдакҳо ёки наврасҳо ёки калонҳо касе ки дорад аутизм ёки махсусиятҳои зеҳнӣ, ино ба мушкилтар дар ҷомеа ворид шуданд, монеаҳо бисёртар, муносибати ҷомеа мушкилтар барои ҳамин хел кӯдакҳо, ҳам барои оилаҳо, на фақат барои ҳамон шахсе ки дорад аутизм, ҳам барои умумии оила бисёр мушкил, ҳам стресс, депрессия, изоляция, стигма, дастрас нест. Барои ҳамин мо ҳамин хел кор мекунем. ҳозир чӣ қадар кӯдаки гирифтори аутизм дар Тоҷикистон аст? Дар Тоҷикистон дар регистри ташкилоти мо 537 кӯдак, ҳам наврас, ҳам калонсол вайшудагӣ то 22 сол. солҳои пеш оно падару модарое ки масалан кӯдакошон гирифтори аутизм буданд, камтар худашон пинҳон мекарданд бемориашона, намебароварданд кӯча, то ҷое мушоҳида мешуд. ҳозир чӣ хел аст вазъ? Масалан номехоҳанд таълим гиранд, падару модаро чӣ хел кӯшиш мекунанд? Да, албатта пештар бисёр мушкил буд, не ки масалан пештар 10 сол пеш, вақте ки писари ман майда буданд, ҳам муносибати аз ҷомеа дигар хел буд, бисёр мушкил буд дар берун буромадан, барои чӣ падару модарҳо мумкин рӯз кардан, маҳкам кардан кӯдакошонро, барои ин ки муносибати ҷомеа бисёр сахт буд. Албатта мо чӣ хел падару модарҳо кати вақте ки кор мегӯем ки чӣ хел ки шумо бисёр худатон мебуроед дар берун, шумо худатон кӯдакатонро изо намекашед, шумо худатон мегӯед ки ҳа кӯдаки ман дорад аутизм, не ки шумо бояд фаҳмед махсусиятҳои кӯдаки ман, ҳам ҳурмат кунед. Ҳамин хел ҳам ҷомеа эваз мешавад. То есть ин аз ду тараф бояд кор бошад. Мактаби умумӣ ба мо мебинем ки кӯдак як худаш метавонад хондан ёки ёрдамчӣ дар кор. Агар ёрдамчӣ дар кор, мо ёрдамчӣ метием ба кӯдак, агар ёрдамчӣ дар кор не, кӯдак уже худаш мустақам мехонад. Баъд мебинем ки барномаи инфиродӣ дар кор ёки барномаи умумӣ. Ҳамин хел якҷоя кати мактабҳо кор мекунад.